Ассалому алейкум, дорогие друзья, леди и джентльмены. Шумо ҳозир қарор доред дар канал Барори Кор. Имрӯзаи меҳмонии мо MB ки ӯ одаем бояд 10 ба 1 бизана. Бачаҳо 10 ба 1. Прикин? Ассалому алейкум брат. Ассалому алейкум. Ҳазор раҳмат ки омадӣ. Ман гуфтам ки ами я 3-4 савол бутун нашод ами темаро решат нем барои ами 10 ба 1 зани батла пеш бурдан. Якум савол MB чӣ амитуда ами идея дар сар дад ки 10 ба 1 бизанӣ бояд? Хайч хеле ки бисёриҳо медонанд ма 7 ба 1 батл кардагиам. Бениҳоят хуб гузаштагиай. Бо ай сабабе ки дар ғарибӣ мисол дар шаҳрҳои Русия Питер қарор дорем. Сапернико мисол реперое ки ма дар статуси худам мебинимшон ҳамашон дар Тоҷикистонанд. Мақсад хостам ки ҳамо 10 одаме ки 10 кас қати карочи батл кунам. Ягон шоуи ништяк нишон тиём да ами тамошо бина кайф куна. Барои халқ я пешниҳод чиста бо барои бачакҳое ки қабул мекунанд я пешравӣ ки бо иқа просмотр как шоу, правильно? Ну как шоу батл охи, ну серьезный батл, просто шоу мешава ами чиз худаш. Дар байни реп шоу меша, правильно? О, мисол чӣ бугум? Необич нестай чизе ки нестай, мисол хайматра фаҳмидум ана ки MB чӣ гуфтанӣ будум? Аммо одамое ки нафароe ки 10 кас ки ҷамъ мешанд, ҳамон 10 кас ҷамъ мешанд, ту ҳамора ягон реклама или ягон кор мекунӣ ки иштоби ҳамо одамо статуси ҳамо одаморо бихеза ранги 7 ба 1 зада будӣ ку? ма 10 одаме ки қабул мекуна визифа ма айҳози ваюда совет метиҳам бародаро кадоме ки қабул мекунӣ оли ма ягон тайтра намешиносам ягон танашро мебинам на бад мебинам. Ма шумо дар совет метиҳам айҳози ки советшон метиҳам ки канали хишона бикушоянд дар YouTube. Нашод батлои 10 ба 1 то рӯзи батла нашод ин батл чахчах кардан бигиранд. Аудитория хичона ҷамъ кунанд, просмотр бигиранд. Мисол ништяк ҳаракат кардан бигиранд. Мисол баъд батл вақте ки мешава бо ученда бо мисол статусшон дига мешава. Ай ма ами чӣ дастгирӣ шава без проблем. Ҳамо 10 одама ёрдам метем нашод ягон рекламаи видеошона туда суда. Дар YouTube, дар Instagram, короче, нашод реклама ёрдам метишон. Ёрдам метем. Ша просто ама без цензура боша бачако. Шумо мисол чизе меген мара сахт намерасаво, мақсад уже мардакои калону ба ақлем хиёл мекунам без цензура. Одам сифат хит кардия. Ман ҳамин гапам гуфтанӣ будум ки цензура набоша, ҳами чиста бачако. ҳами як шоуе кине ки ҳам бинем хахалавид кинем, ҳами кайф кинем да. Мине ҳам хали буд. Хайна бачако, ҳамо одаме ки 10 кас визифи MB-ра қабул мекуна, ҳамо одамо да реклама без проблемай. Ту 10 одаме ки қабул мекунӣ, прикин буда шумо хайпай. Как никак MB-ра дар YouTube-уш уже 100,000 шудагаям. 100,000 подписчик дора. Барои ҳами бачако ҳамаятаи шумо да чай хайп. Ана MB ҷон як чиз дига гуфтум бугумуд ки ҳами дар 7 ба 1 айрӯи телефон хондӣ, ҳами дами ягомчи чихелай ягомчи меги ки иштоби ки ҳами батли 10 ба 1 куд, ай 7 ба 1 та бо зуртар мезгала. Ҳаракат мекунем ки зуртар кунем ака, хеле хов мекунем мақсад хонада. Хов небуд, мешинем менависонем, кор намекунем. У вақт ман ҳам дар завод кор мекардам, ҳам текст менависондам. Чанд тарафа кор бор буд. Ай ҳамин сабаб чихе бугум азёд кардан натонистам. Ну будак ҷои азёдша не ки ҷое буд ки ман намедонистам хеле бинам. Ман ҳаракат мекунам ки короче айвайда зур кунам шада мисол. Ман намефора ки буромай борои телефонета уверен будан та мекиша вақте ки бе телефон боши уверени. Баъда метем короче ки зуртараш мекунем айвайда бе телефон минус версус ништяк мехонем. Иншаллоҳ ки бачако да маъқул мешава, тамошобино да маъқул мешава. Ма ворам совет метам ки бухонан азёд кунан чотка бе телефон штобе ки зур бигзара батл хеле уверен бошанд да короче. Ба ҳами то нашод чанд минути ваё мехонанд, ҳамира дар педконференсия бикунем. Ами бачако ки ҷамъ шаванд.
ба фикрҳои вайёрам гӯш мекунем, мешинем, сиёмка мекунем, фикрҳошонро гӯш мекунем дар камера. Маълум мекунем чанд раунд шавад, чанд минутӣ шавад. Ака ҳар як тайваи 20 минут, 10 минут хиёл мекунем баромад карда наметавона. Барои ки ҳар як тайваи охадаре баромад кина батл 750 минут мешавад. Аслан бемаъние бад мешавад. Тамошобинша намеёва карочи ака. Имити ягон батли 2 соатара бин тамошо намекунӣ правда. Рост мегӣ. Ман бишат карда гудум ки шуморо ҳами батли 10 ба 1 ман гарячи мезгаронам. Пастаратса мекунем ки ҳами ранги бомба ку вау мебинӣ вау мегӣ. Пастаратса мекунем ки ҳама хали мезгаронем. Агар ҳами одамо ки например 10 кас ҷамъ шид мешавад ки пагажда бирем педконференсия кунем уже далшиша бигем ки кай мешавад кай намешавад батл правильно мешавад он конференсияда амун конференсияда мешинем чахчах мекунем. Сами главни ёзи одаморо ҷамъ карданай. Ин мутра мефура ки соперник эми бишави бо прикин хай блавид кини ҳамин номро боло экран дастай ҳамо да занг биза ман подробно бо тора объяснить мекунам. Дар коша офис мебиёед дар офис мешинем гап мезанем. Шидак записат мекунам ждат мекунем 10 одама 10 одам ки ҳами ҷамъ шид бачаҳо пагаш педконференсия мешавад. Уже далши полиши гуфтем би шаҳри Санкт Петербург будагиҳо мисол бо бачаҳо хай любой одаме ки омада метавонад. Просто ман мехом дар ин батл бо чӣ хеле бинам ки кучи меган нашоти ман чӣ гав мезананд ман дар интересе да мисол бо чӣ хеле пастат мезананд мисол чӣ хеле 10 одам фикрҳои ҳар кас фикрҳои хича дорад ку тра инфора ки чтобы тра 10 одам пас бизананд и батл ма вайора обязательно пас мезанам как никак фаҳмо аммо тра ами интерес на ки ами 10 одам миниёша биган чтобы ти мотивация бигири бо ман будонам нашод ма ки чӣ фикр мекунад чӣ кор мекунад мисол чӣ дилният доранд. Хайна бачако гуфтаем дар ҳамин номро занг мезанем записатсия мекунем ами тайёр кишид ҳама мерем я бо гуфтисам педконференсия мезгаронем батла аниқ мекунем ҷоша ҳамаша ҳамин батл зуд мезгарад. Эмби ягон сухан гуфтанем зинда бошем бачаҳако. Барои дастгирӣ кардан ва барои ҳами батл тез гузаштанаш ҳами акада подписатсия кунед канали Барори Корда. Лайкотон намонен яка ягон реклама надорад дар видеош. Ам лайкотон дастгирӣ мешавад 100% дига. Барои ҳами бачаҳо ногуфта намонем. Ассалому алайкум. Мир вашему дому. Мы у вас в гостях. Let's go.